лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи тоҷикистон маротибаи дуюм аст ки барои поси хотираи собиқ корманди лигаи кӯдакон ва наврасон Владимир Домлоҷонов фестивали футболро роҳандозӣ мекунад. дар ин чорабинии тарғиботӣ беш аз 100 тан аз навраси аз 6 то 12 сола ҷалб шуда буд. ҷамомади мазкур дар толори варзиши сфити пойтахт доир гардида дар он на танҳо кӯдакону наврасон балки падару модарон низ иштирок намуданд. фестивали футбол миёни кӯдакон аз баргузор намудани якчанд машғулиятҳои солимгардонӣ ва анъанавии маъмул дар футбол давидану ҷаҳидан ва дигар ҳаракатҳои ҷолиб иборат буд. на танҳо иштирокчиён балки волидайн низ аз иқдоми масъулини футболи кӯдакона изҳори хушнудӣ намуданд. Хочу выразить огромную благодарность Федерации футбола Таджикистана детско-юношеской лиги за организацию такого мероприятия, потому что для детей, которые занимаются любимым делом, фестиваль играет огромное значение. Они, во-первых, встречаются с такими же детьми, как они. То есть это огромный опыт участия в соревнованиях. Ну и вообще это футбольный праздник. Это дети, для них праздник – это всегда счастье. лигаи футболи кӯдакон ва наврасон ки рисолати асосияш тарғибу ташвиқи футбол дар миёни насли наврас мебошад, баргузории чунин ҷамоатҳоро айни муддао медонад. фестивали мазкур ба кӯдакон рӯҳияи нав бахшида ҳарчи бештар насли наврасро ба варзиши рақами 1 ҷаҳон ҷалб месозад. ман ба омал худ аст ки дар онҷо медаванд, хушандӣ мекунанд, гол мезананд. аввал машқ кардем, баъд бозӣ кардем, ҳоло бо туҳфа мегирем. ман аз футбол ин варзиши хеле хуб аст. ман аз ин лаҳза мебарам ва дар футбол хеле ҷуроҳо пайдо кардам ва ба оянда ҳаракат мекунам ки футболро ёд гирифта ба ҳар давлатҳо парчами худро боло барам. баъд аз иҷрои ҳаракату тамринҳои зебои соддаву сабук ва маҳз барои кӯдакон нигаронидашуда, ҳар як иштирокчӣ арзандаи медал ва тӯбҳои футбол шуданд ки аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва лигаи кӯдакон ва наврасон дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд.